салом, як хабар? касбҳо ва донишгоҳҳои серхаридори тоҷикистон муайян гардиданд. Довталабони тоҷик барои таҳсил кадом ихтисос ва донишгоҳҳоро интихоб мекунанд? тибқи иттилои маркази миллии тести тоҷикистон дар соли ҷорӣ наздик ба 95 000 довталабон барои дохил шудан ба коллеҷ, донишкада ва донишгоҳҳо ҳуҷҷат пешниҳод карданд. таҳлили Азия плюс ки дар асоси омори маркази миллии тести тоҷикистон анҷом ёфтааст, тавонист рӯйхати серталабтарин касбҳо ва донишгоҳҳои тоҷикистонро муайян созад. Ба ин тариқ касбҳои серхаридор дар ҷумҳурӣ ин андоз ва андозбандӣ, санҷиши судӣ, сиёсат ва идоракунии давлатӣ, идораи давлат ва ҳуқуқ, кори бонкдорӣ, таъмини ҳуқуқи фаъолияти гумрукӣ, забонҳои муосири хориҷӣ ва кори тиббию ташхисӣ гуфта мешаванд. муассисаҳои таҳсилоти олии серинтихоб бошанд инҳоянд: донишкадаи давлатии тибби Хатлон, донишгоҳи давлатии тибби Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино, коллеҷи тиббии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе, коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд, Бохтар, Куло, донишгоҳи миллии Тоҷикистон, академияи идоракунии давлатии назди президенти Тоҷикистон, донишгоҳи байналмилалии забонҳо ва донишгоҳи давлатии молия ва иқтисод. хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.